салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам курткаҳои арзон ама ҷоша шумода тавсия метиҳам. Инамҷада чӣ намуд курткае ки мебинед 150 сомонӣ штагай. Ина нигоҳ кунед. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвозаяй. Марҳамат, 9 қатор духтарако ина. 9 қатор. Ма рақамҳои савдогарам мемонам, касе доставка дар корай, марҳамат доставкам доранд. Иҷода калта, дароз, чӣ? Тамошобинони азиз, хотиррасон мекунам. Ай 27 ноябр то 10 декабр кадоме ки дар ширкати компанияи Фаберлик регистратсия мешавад, хеле шакша мегзара 8 намуд духи нави бир интихоби шумоай. Якташа интихоб мекунед, роитон мекуна компания. Боз болои розигӯш дар командаҳои мо ҳама вақт ҳаст. Гарантини падар дар куҷое ки ҳастед, мо шумода доставка мекунем, бурда да дастон мерасонанд падаркора. ҳозир ҳамаи чи интернетӣ шудагиай. тариқи почта сразу курьерски доставка хонатон падаркора рӯй мекунем. ҳамаш да дасти худтонай. Мехоҳем зиндагитона мисли мо ҷигаргун кунем. ҳар лаҳзаву сония Тоҷикистон ватани азиз омада вақтатона хуш кунем. Пас ана ҳамин ширкати компанияи Фаберлик танҳо барои шумост. Биёед дар командаи мо кор кунед, кора бепул бо тамоми нозукиҳош барои шумо меомӯзонем. ҳар яки шуморо дар командаи худам интизорам. чизе ки мегирен як нарх шидагай, ҳамаш диден, ҳамаш 150 сомонӣ. Марҳамат, хоҳишмандо, дер накунен. Беҳад курткачакҳои фасонан, ҳам калта, ҳам дароз, ҳамаш як нарх. Мана чизе мегиред 150 сомон. Қисми болора бинед, инора бинен, ҳамаш хушрӯчанд. Бинен духтарако. Ана баъдан бо жимпирои туркӣ дорана, турецки жимпиро доран нархшон. Ана инчунин духтаро жимпирои турецки. И кардиганора бисёр шумо пурсида буден. Марҳамат, бо заказ кардан ҳама намудуш, ҳама фасонош омадагиай 130 сомон донада. Касе ки опт мегира бо арзон меша духтаро, дарози хушрӯванд. Ягон фасонша мегирен, жимпира нишонтиен. Ина биненда ҳамаш ҳар хела вязкаш духтаро. Ина иша бинед, инош мисол намхе блескдор, нигиндор. Ана иша бинед, сиёҳи дарози хушрӯ. Ино без размерниан духтарако, размерашон стандартан. Мана иша бинед бо вязкаш дига хелай, фасонош дига хелай. Хулас 130 сомон намхе турецки кардиганои фасон. Қа хушрӯяй курткача саб букакай духтаро 150 сомон. Ина кадомеша мегирен курткаҳои беҳад фасона, ҳамаша арзон кадиян 150 сомон. Ина духтаро бори дигар такрор мекунам, бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 9 қатор биёен. ҳам кардиганои ҳар арзон, ҳам курткаҳои арзон пайдо карда метавонанд иҷада. ира бинед чӣ курткаҳои хушрӯ доранд. ҳамқа интихобшон бисёрай духтарако. ира фасонашон ҳар хелаяй. бо ки омаден мебинен. ира бинед аҷоибот хушрӯ ҳамаш. ҳам калташ, ҳам дарозуш. ба духтаро бруки джинс 99 сомон ая брукотон. 99 сомон духтаро брукои фасон. ҳамаш ҷинсои ғавсака, ҷинсои прастои нестай духтаро. ҳозир ҷинсои прастои бисёр шудагиай. лекин ино качествои нағзо. ина галифе доран, бойфренд доран, уски доран. хулас ҳар хела рвани доран. ина нигиндор доран. ина дигар рангоям ҳастай. мана ҳамаи рангои хушрӯ. мана нигиндорош ҳаста. ҳама намуд кадомеш ки шумода маъқулай иҷода ҳастай. размероям ҳастай. балшмеркоям дорена. ҳамаи размеро ҳастай. мана духтарако ёча бинем бо чӣ хушрӯай. мана бори нав. марҳамат духтаро, куртка дар кор, брук дар кор биёен. анамин 12 дарвоза, 9 қатор. мана адвойка варден. ва духтарои рабинен хушрӯ двойкаи фасон нархошон чандан? 150 сомон двойка да гап нест. бо чӣ дорен? ягон ранг дора? ина нигоҳ кунен. и дигар расветка надора? тамом шудай ҳамаи рангош духтаро.
بیاین حاضرش دای نمیای امی هم خشروای بیاین در نکنین اینای کرتکه ها هم ماش 150 سومین من اونو طرف ببینین بایم کرتکه پالتوی هم همین نرخه نه پالتوی همین چنین دوران تماشا بینا یا هم همین 150 سومون شده انا بدلاسکا با دوران ایقا خشروچانی بدلاسکو ندخترکو نرخوشون 50 سومون انا بدلاسکاش هسته این خیلی بلوزکا دوران این هم 50 سومای و این جیم پیچه بینین چه خشروچه این هم 50 سومون غاو سککن من دخترو هم خیلی بلوزکا دوران هم بدلاسکا خیلی محکمک خلاص چند مدل دوران همش نرخشون 50 سومونی انا بعدن این کاستوم جینس چی 100 سومون ایرا بینین کاستوم جینس هم دوران بو خیلی دروزه که دخترو 100 سومون کاستوم جینس من کسی در کره یوش چی اینو 70 سومونی اینه جینس کوی پدرسکوی 70 سومونی دخترو مرحمت بیاین اینجا در بور بسیارای بختون که اومدید ای نزدیک میبینین همه بروشون کشروی همش ارزانه من بینین اجوی بود نرخو کاردیگانشون فسونی بدای با ارزانه دخترو